Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рулти J. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 6 сентябри соли 2021 1000 рубл 155 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 15 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд: Opel, Chevrolet, Deo, Mercedes, BMW ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навборад то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписаться кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед ва мехоҳед дар эълон мондан, марҳамат ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди мошинтон рой кунед. Агар мошин гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали мошин шумо дар кӯред. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Ассалому алейкум дӯстони азиз, мухлисони канали Ҳамватан TJ. Додараке шумо дар навор дидесен аз бемории лейкоз, яъне аз бемории хун ранҷ мекашад ки аз рӯзи ин додарак ба ин беморӣ гирифтор шуда падараш модарашро таллоқ додагӣ, модараш танҳо мондагӣ. аз мо хоҳиш кард ки дар навора ҷо кунед, то ки бардорое ки ба хотири Аллоҳ кӯмак мерасонанд каме ҳам бошад, барои мо ёрдам мешавад. шахсоне ки метавонанд ёрдам карда, марҳамат картаи бонки Душанбе Ситиш номерои телефонаш дар рӯи экран навистагиай, номери имош ҳам дар рӯи экран навистагиай. марҳамат ба хотири Аллоҳ, ба хотири ин додарак кадоме чанд қадар зурш мераса, ҳамон қадар ёрдам кунад. шахсоне ки зуршон намераса, фақат дар ҳамин навор лайк монанд, то ки ба дигарон ҳам ин видео рафта расад. мақсад дар видео дар YouTube паҳн шавад. раҳмат калом бардорои азиз, барои диққататон якҷаҳон ташаккур. Deo Nexi соли барориш 1995, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад, механика. харидори аниқ занг биза, соҳибуш мега нархаш бошад 11500 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад ва хотиррасон мекунем ки ҳама мошинҳои имрӯзанавормон дар шаҳри Душанбе ҷойгир ҳастанд. Opel Astra F соли барориш 1995, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочна фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 22000 сомонӣ. дар комментария Chevrolet Cruze хоҳиш кардан, марҳамат. дута Chevrolet Cruze пешниҳод мекунем. якумгиш соли барориш 2009, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш дизелай, коробка передач бошад автоматай. соҳибаш мега ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, нархаш бошад 45000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва даимги Chevrolet Cruze, ишам солиш 2009, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад, коробка передач автомат. соҳибаш мега ки состояниш навай, фақат ба кор мерафтам тамом, яъне ки ай хона кор хона мерафтам тамом, ҳам хестиош мебурдум. нархаш бошад 52000 сомонӣ. ва бародаро як мошинчаям ҳастак, Москвич, солиш 1987, полностью кузов ремонт кардагӣ, хадавои 100% барои кӯдакояй, ба педал қати раҳ мегарда, бе моторай. ай Россия Тоҷикистон рӯй мекунам мега соҳибаш. нархаш 37000 рубл сомонӣ ва доллар дар рӯи экран ҳастай. коллексиони мошинчаи кӯдакҳои ай сини 8 то 15 солара ҳай карда метунанд. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране WhatsApp имо дорад. Opel Astra G соли барориш 1998, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, пусидагӣ надорад, чашкҳош созай, алиш мешавад. вариантора мебинем, ба замин алиш мешавад мега соҳибаш.
нархаш 42000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. Deo Matiz соли барориш 1998 0,9 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад механика, передний привод, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор нав стандарт, вагонни задагӣ, аккумуляторшам нава, 4 баллони нав, ҳуҷҷат дорад, нархаш бошад 14500 сомонӣ. Mercedes-Benz E-Class соли барориш 2020 полный привод ДВД литр мотор, состояниш навай, сӯишвориш дизел, коробка передач автомат, растаможка дора, кузовиш W214, 5 камерага комплектацияш фул, пробегиш ҳамагӣ 15000 км мебошад, 4 матик. нархаш 595000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва бародаро, аз шумо хоҳиш мекунем дар комментария нависем ки мо ҳам хали мошинҳои иномарка, мошинҳои қимати зура партофтан гирем дар наборҳо ё ки фақат мошинҳои арзона партоем. BMW пятерка соли барориш 1998 задний привод 2,5 литр мотор, пробегаш 344096 км, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад механика. соҳибаш мега ки коробка мотор 100%, документош 6 сола, 4 баллони нав, мультирул, стоп старт, автопилот, кожаный салон, обогрев сидений, мошин тенҷай, дар ҳақиқат тенҷай. нархаш 31000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. BMW X6 соли барориш 2011 полный привод 7,5 литр мотор, сӯишвориш дизел, коробка передач бошад автоматай, пробегаш 153783 км, фул тамоми наворотора дора, нархаш 170000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. Volkswagen Passat соли барориш 2000 передний привод 1,8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад автоматай, мотор, коробка, корпус соза, люк дора, мотор, вагон, соат борин кор мекунад, ҷои мешидагиш документ 1 сола, ҷои мешидагиш 20000 сомонӣ мебошад бародаро ва алишам мешавад. Hyundai Avante соли 2009 передний привод 1,6 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач автомат, пробегаш 149658 км, срочна мошини тоза, тонировка, документ, чехол, монитори Android, тонировка 8 моҳи дига, баллонои нав, аккумулятори нав, бо камтарак савдо меша. Мошин тайёрай айучот снимат кардагия 1 номер мегири тамом. Мошини берасход маслашам нав алиш кардам, алиш намешавад мошин. нархаш 76000 сомонӣ ва чӣ хеле ки гуфтем камтарак арзон ҳам мешавад. Mercedes Sechka соли 1998 задний привод 1,8 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад автоматай, пробегаш 177000 км. Барои ин синни сол бениҳоят камай фикр мекунам. соҳибаш мега ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, C180, не ки нархаш 87000 сомонӣ мебошад. фикр мекунам барои мошини 98 сол баландаи нархаш дар ин нарх мешавад ба ҳазур брай
хундаи санатаи 2011 бигирӣ ё ки дигар мошини созтар бихарӣ, алишам мешавад. Hyundai Tucson соли 2011, передний привод, 2 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка автомат. Дар ҳолати бениҳоят хуб қарор аст. Ҳама балонош навай, аккумуляторшам навай, ҳама расходникош алиш кардагия, ягон вложение надора, комплектация нағзай ва панорамный криша дора. Тозаяй, салонош пура тозай, хулас мошини нағзай. Нархаш 127500 сомонӣ алишам мешавад, савдоям мешавад. Пробегаш 100400 километр. Toyota Corolla соли 2008, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач роботай, пробегаш 246200 километр. соҳибаш илтимос мекунад ки тоқа конкретни харидор занг зана, сабаби фурӯхтан сум дар курай. Нархаш 65000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон мошини фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор шумода.